ایست آنجا. салому алайкум дӯстони азиз. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10 000 муштариён манфиат оварданд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯй ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва сатҳои зарари псориазро гум карданд, барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад, бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. бало занад, бало занад. دیر کردید. آمدن نتوانستید. تا به اینجا. ما با تو یک شانس دادیم درگان. درگان تو به هیچ کجا گریخته نمیتوانی. من خودم تو را میکشم. شمایان در کجایید؟ در کجا؟ بیترس درگان، بیترس. کجا گم شده رفتی جانم؟ بیا درگان، ما در خدمتت هستیم. بیا. با آخری راحت رسیدی درگان. یوز مرا از اینجا برار. چیزی گفت؟ کمک میخواهد. تو مرا رها کن از اینجا. قماندان چی کار میکنیم؟ نجات میدهیم.
бароямон бисёр хатарнок аст. агар дароем баромада наметавонем. бигзор дар ҳамин ҷо бимирад. сазои ин бешараф ҳамин аст. явуз маро барор аз инҷо. ту бениҳоят дер кардӣ драган. ба ту таслим шав гуфтам нашудӣ. явуз маро барор аз инҷо. ба шумо он қадар пул медиҳам ки дар ҳаётатон надидед. он қадар ранҷу азобе ки мардумро додӣ, ҳаққи ту чунин аст ки дар ботлоқ бимирӣ. явуз маро барор.